Сафеддара макони сайёҳӣ ва яке аз зебутарин мавзеъҳои Тоҷикистон ки ҳамасола на танҳо аз Тоҷикистон, балки аз тамоми ҷаҳон сайёҳонро қабул мекунад. Сафари мо ҳам ба баҳонаи иштирок дар форуми блогерони Тоҷикистон рост омад. сараввал мо то оне ки форум оғоз ёбад аз мактаби варзишии Сафеддара дида намудем. кӯдакон ва наврасоне ки ин ҷо таълим мегиранд бо устодону кормандони дигари мактаб пайи омодагии тамринҳо буданд. варзишҳои барфӣ ҳар яке аз нозикҳои махсуси худро дорад. сару либос, айнакҳо, чӯбдастҳо ва пойафзолҳо дар ҳар навъе аз якдигар фарқ мекунанд. аз ин рӯ мо кӯшиш кардем то тарзи пӯшидани пойафзол ва лавозимоти дигари варзиши лижарониро хубтар мушоҳида кунем. наврасон ҳамроҳ бо варзишгарони калонсол ва устодон ба ҷои тамрин сафарбар мегардиданд. масофаи тамрин бо мактаб фосилаи андаке дуртар дошт ва мо бидуни пойафзол ва либосҳои махсус ба он ҷо рафта наметавонистем. аммо наворбардори ба истилоҳ коптури мо онҳоро ҳамроҳӣ мекард. баъдан аз меҳмонхонаи болои Сафеддара як гурӯҳ блогерони тоҷик ба поён мефаромаданд. мо имрӯз дар асл ба хотири форуми блогерон ба ин ҷо омадем ку. хуб, форуми блогерон ҳарчанд мавзӯи варзишӣ нест, вале месазад ки андаке дар мавриди он рӯшанӣ андозем. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони нақши блогерон дар рушди ҷомеа, пешбурди фарҳанг ва арзишҳои миллӣ дар маҷмӯаи сайёҳии Сафеддара форум баргузор намуд. дар ин форум мавзӯъҳои зиёди сиёсиву иҷтимоӣ миёни блогерон, фаъолони ҷамъиятӣ ва намояндаҳои вазорату хадамот ва дигар ниҳодҳои ба мавзӯъ рабт дошта муҳокима гардид. дар форуми иштирокчиён маърузаҳои намояндаҳои вазорати фарҳанг, маркази тадқиқоти стратегӣ, намояндаҳои вазорати корҳои дохилӣ ва дигар ниҳодҳои ҷамъиятиву давлатӣ садо доданд. ҳамчунин мавзӯи арзгузорӣ ба забони тоҷикӣ ва дигар арзишҳои миллӣ ба риштаи таҳлил кашида шуд. аслан форум дар як фазои озод баргузор гардид. блогерон ва намояндаҳои ниҳодҳои дар боло зикр гардида хеле озод мавзӯъҳои ишорашударо муҳокима мекарданд. чорабинии мазкур аз санаи 11 то 12 феврал барпо шуд ва дар баробари муҳокимаи чанде аз мавзӯъҳо ҳамчунин пайвандии он ба варзиш низ эҳсос мегардид. ҷамъомадагон аз қабили раҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва намояндаҳои ниҳодҳои иштирокчию блогерон ба сайёҳати Сафеддара баромаданд. дар он ҷо ғайри тамошо ҳамчунин онҳо худро дар варзиши лижаронӣ ва дигар хизматрасониҳои маҷмӯаи сайёҳии Сафеддара мавриди санҷиш қарор доданд.
рӯзи дуюми форум низ бахшҳо зиёд буданд, аммо мо аз ташкилкунандагон 2 нафар блогери фаъол ва шинохтаро ба қавле ҷавоб гирифтем, то онҳоро дар варзиши лижаронӣ бисанҷем, ки то кадом андоза онҳо аз уҳдаи ин навъи варзиши хеле мушкил баромада метавонанд. инак шинос шавед. салому алайкум, Фарух Сангинов ҳастам, блогер, вайнер ва ҳаҷнигор аз шаҳри Хуҷанд. айни ҳол мо қарор дорем дар Сафеддара. салом бинандагони телевизиони варзиш, ман Муҳаммад Ҳусейнов ҳастам. албатта ман блог мебарам. имрӯзҳо мо ба Сафеддара омадем, як ҷойги бо телевизиони варзиш. таҷриба кардагӣ гуфтан дар кор таҷриба кардагӣ баъди ман ёдоманда нест. то расидан ба ҷои озмоиш тақрибан 200 метр роҳ буд. роҳ гаштан ба пойафзоли махсуси лижаронӣ, дар даст гирифтан абзорҳои вазнини он ва дар хунукӣ роҳ рафтан хеле мушкил аст. маълум буд ки Фарух аз розӣ шуданаш хеле пушаймонам ҳаст. дӯстони азиз, мана ровна 1 сол изофа мешавад ки ман ба ҳамин лижа як бор дар мақсад камгак рондагӣ будам. чӣ мегӯяд ина рондан? имрӯз мебинем ки аз хотир биромадми ё не. баъд баҳонаҳо сар шуд. ин то поина фрондан ганда бай буда. ҳоло нарасида Фарух ҳатто як таслимам гардид. маълим он тараф уровинаш чанд уровин? чандум оманам ваҳо фрондосиги. баҳонаҳо барои аз мо гурехтан зиёд шуд. мефҳамам ина поинда метроем. дар рафти ба қавле дамгирӣ андаке мавзӯи забони англисиам баррасӣ гардид. Фарух ба мухлисонаш дарси англисӣ ёд медод. манзараҳо мегӯям гӯягар вию мегӯӣ. мухлисони Фарух андаке ба истилоҳ ҷони ӯро хариданд. бисёр ҳамшинохта дар Тоҷикистон имрӯз бо ҳамроҳи мо ҳамҷа ҳам омада ҳам кор кардему ҳам камака ҳозир истироҳати варзишӣ мекунем. ҳама гапа гуфтид, ман буруман мешудам. роҳи мо ба ҷои лозима идома дошт. боз пойафзол мушкилӣ пеш овард. набурод чиқа гирам ман? ин зӯр даромад мекин. идомаи роҳ ба кӯмаки нафаре тавассути рондани лижа буд. ҳарчанд Фарухро муҳофизат мекарданд, вале билохира ба замин афтод. мутаассифона ҳаёт ба мепи меғалти мехези. маслиҳат ҳамин хел шуд, ки Алишер Қудратов, иштирокчии бозиҳои зимистонаи олимпии соли 2014 ба Фарух муддати 1 дақиқа қоидаҳои сабуки лижарониро меомӯзад ва Фарух бояд то марра бидуни иштибоҳ бирасад. дуруст мондани ҳамин лижа дар ҳамун ҷои лижабозӣ. масалан нигоҳ кунед, шумо ози нодуруст истодагем. ина ин тарз меистем. лижа бояд тарафи боёна нигоҳ накунад. лижа бояд тарафи чап ё рост ҳамхел. ба хотире ки агар мо тарафи поён кунем, лижа пӯшем, одаме ки наметонад лижа ки пӯшидӣ, ин лижа ҳаракат мекунад, рафтан мегирад. ба ҳамин хотир мо бояд лижора ё тарафи чап ё тарафи рост
монда барои пӯшидан. Ин як. Дуюм ин ки вақте ки мо лижоро пӯшидем, тагои патинкамонро тоза мекунем, лижа мепӯшем. лижа ки пӯшидем, бояд роҳ рафтан ҳамин лижа қатӣ. зонуро пешда меҷихем, қомата рост, дастотони ки хушро рост. Як аввай қатӣ, асоча қатӣ, як бор ҳаракатӣ. Почо кушоди бад набошад. Почо баробари китфо бошад. рафтем ҳаракат шуда. фаррух мисле ки дар як дақиқа тарзи рондани лижаро хуб омӯхт. хеле эҳтиёткорона ва хеле ором ҳаракат мекарданд. беҳтарин мақсад хай якум рӯз ҳали душвортар, барое ки муаллим мефаҳмонад то иҷро кардани ҳали азоб мекашид душвор, лекин вақте ки якум бор фрондам, аллакай ман хиёлам бо як бор дигар равам. гуфтан ҳамонад ки ман дар кӯдакӣ бениҳоят анам бозии санка мегӯянд. мо худамон омода мекардем ва онҳоро тайёр мекардем ва бозӣ мекардем. чандин маротиба даст пои худро шикастем. доктор бидуни мутахассис ба назди мо омад. салом дӯстони гиромӣ, чӣ гуна ки дирӯз ваъда дода будем ки фардо мо худро дар лижаронӣ месанҷем, оё ки метонем наметонем. хай шанси худро месанҷем. акнун муҳаммад ҳусайнов ё худ доктор COVID-19 аз имтиҳон бояд гузарад. шумо зонуатон пеш бошад, вазнтон пеш бошад, равна меса қапед, то вазн ақиб накуне ки ба пуш меғалте, лижа пеш мера меғалте. бабу шудите маълим ҷон, якум бора. ма меқапм шуморо. рафтем. мерем. пора пон туғрияй. О, туғрияй, туғри бошад туғрияй. маълим ҷон бабуи худите. гап неста. ха якум бора меғалти кам кам. эҳтиёт кун, по тов нахӯра, фаҳмидӣ? доктор ҳарчанд худро пурқувват мегирифту тасаллӣ медод, аммо маълум буд ки метарсад. мар дар зиндагӣ меғам сафо мехезад. маълим ту чӣ кор кардӣ? оқибати тарс афтидан аст. доктор аз роҳ берун баромад ва афтид. мо гуфтем осеб набардошта бошад ки не, ба қавле хандида хест. вақти фаромаданда гӯё ки аз як баландӣ ки мефарои ҳамин ба парашют мефарои ба мисли ҳамай рости бори аввала дар ҳақиқат ки ҳамин роҳнои пот дардманд мешуда одаме ки наметавониста дар ҳақиқат намеша. дар ин ҷо ҳамин техникаи гузоштани по асос будааст. агар кам тарак нодуруст мемонда метавониста ки по агар шиканад ё ки по аз ҳамон тарак барояд. ба ҳамин хотир бениҳоят варзиши осон дорам. мо дар телевизион медоем ки мисол осона мебинем бачаҳо дар ҳақиқат заҳмату меҳнатҳои зиёд лозим будааст ки барои ин варзишро пурра омӯхтан, ҳар як қадам гузоштан, ҳар як по гузоштан, ҳатто барои нигоҳ доштани ҳамин лижаронӣ нигоҳ доштан, яъне ки поро дуруст мондан будааст. хулас ана ҳамин гуна рӯз доштем дар ду рӯзи дар сафеддара будан. ҳам аз мавзӯъҳои ҷамъиятӣ бархурдор гаштем ва ҳам аз бозиҳои варзишӣ бо блогерон дар сафеддара. барои варзиш кардан ҳеҷ баҳонае вуҷуд надорад.
биёед як худро дар варзишҳои барфӣ ҳам бисанҷед.